бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Ассалому алайкум. ҳар сол санаи 10 январ рӯзи кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил мегардад. ба ин муносибат ҷамъомади бошкӯҳ баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба идомаи ин мавзӯъ. ҳамасола дар мамлакат рӯзи 10 январ иди касбии кормандони мақомоти назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия таҷлил карда мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни табрикоти кормандони шӯъбаи минтақавии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон бо иди касбияшон аз ҷумла иброз намуд, ки таъсиси он аз дастовардҳои муҳими ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқовимат бо коррупсия ба шумор рафта, кормандони ин ниҳоди назорати давлатӣ бо роҳнамоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯли фаъолият дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ баҳри ҳифзи манфиатҳои иқтисодии давлат, таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, тақвияти муқовимат ҷиҳати паст намудани шиддати омилҳои коррупсионӣ корҳои зиёдеро ба ҷо оварданд. кормандони шӯъбаи минтақавии агентӣ ба ифтихори иди касбияшон бо тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр қадршиносӣ карда шуданд. дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва нақшаи кории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамъиятҳои деҳотӣ Сӯҷина, Чинор ва Саразм сафарҳои навбатии корӣ анҷом дод. дар ҷамъияти деҳоти Сӯҷинаи шаҳри Панҷакент дар доираи нақшаи омодагиҳо ба ҷашни 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби соҳибкорон ва сокинон бунёди иншооти таъиноти иҷтимоӣ идома дорад. зимни боздид раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз толори варзишӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 69-уми ҷамъияти деҳоти Сӯҷина шинос гардида, аз ин иқдоми соҳибкорон ва сокинони деҳа изҳори қаноатмандӣ карда, аз онҳо дархост намуд, ки барои анҷом додани сохтмони толор кӯшиш ба харҷ диҳанд. зимнан соҳибкорону сокинони деҳа соли равон бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бинои иловагии муассисаи таълимиро, ки аз 14 синфхона ва ҳуҷраҳои ёрирасон иборат аст, мавриди истифода қарор доданд. дар ин боздид ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент бо рафти бунёди майдончаи варзишӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 58-ум, ки дар арафаи ба истифода додан қарор дорад, шинос гардида, иқдоми мазкурро ба ташаббускорон шоиста арзёбӣ кард. зимни сафари корӣ ба ҷамъияти деҳоти Сӯҷина раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҷараёни таъмиру навсозии собиқ бинои идораи калхоз шинос гардид. иттилоъ дода шуд, ки акнун бино аз навсозӣ ва дар ҷои он боғчаи бачагона барои 200 кӯдак бунёд мегардад. ин иқдом аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Маҷамов Алиҷон пеш гирифта шуда, қаблан дар ин ҷамоат боғча вуҷуд надошт. соҳибкор зикр кард, ки дар пайравӣ ба сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои созандагиро идома медиҳад. раиси шаҳр ба масъулин баҳри ҳарчи зудтар ва босифат анҷом додани корҳои дар пеш истода дастурҳои мушаххас дод. кишоварзони хоҷагиҳои деҳқонии ҷамъияти деҳоти Сӯҷинаи шаҳри Панҷакент дар истеҳсоли сабзавот аз ҷумла пиёз таҷрибаи ғаниро соҳиб шуданд ва ҳамасола аз он ҳосили фаровон мегиранд. яке аз онҳо сокини деҳаи Сӯҷина Холиб Мирзобобоев аст, ки аз замини хоҷагии деҳқониаш ҳосили фаровони картошка ва пиёз ба даст меорад. зимни боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз захираи маҳсулоти ин деҳқони варзида гуфта шуд, ки ӯ ба қадри кофӣ барои кишти баҳори тухми картошка нигаҳдорӣ менамояд. захираи пиёз низ дар анбори ӯ фаровон буда, аз ҳамин ҷо ба харидорон пешкаш карда мешавад. гуфта шуд, ки чунин захираи картошкаи тухмӣ ва пиёз ҳоло дар анборҳои аксари хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инфиродии ҷамъияти деҳоти Сӯҷина барои кишт ва фурӯш мавҷуд аст.
дар ҷараёни сафари корӣ ба ҷамъияти деҳоти сӯҷина раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода аз рафти омодагиҳо бо бунёди корхонаи истеҳсоли шифрбарорӣ ва коркарди сангу шағал шинос шуд. зикр гардид ки коргоҳ баҳри иҷрои ҳадафҳои солҳои рушди босуръати саноат эълон шудани солҳои 2022-2026 бунёд мешавад. коргоҳ дар соҳили дарёи Зарафшон бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз ҷониби соҳибкор Насриддинов Баҳодур бунёд мегардад. иттилоъ дода шуд ки таҷдидоти зарурӣ аз ҷумҳурии халқии Чин дастрас мешавад ва зимни ифтитоҳи корхона накам аз 15 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин мегарданд. ҳоло ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Салмон Бинокор корҳои омодасозии майдони сохтмонро бо ҷалби техникаи зарурӣ оғоз намудааст. ба соҳибкор раиси шаҳр ҷиҳати вусъати корҳои омодагӣ барои насби таҷҳизот тибқи лоиҳа дар муддати кӯтоҳ дастурҳои мушаххас дод. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамъияти деҳоти Сӯҷина дар деҳаи Баракат аз ҳавлии Шавкат Норбеков, ки бар асари сӯхтор ғайриқобили истифода гашта буд, дида намуд. ӯ дар суҳбат иброз намуд, ки баъди ин ҳодисаи нохуш ҳаққу ҳамсояҳо ва аҳли деҳа оилаи ӯро дар ин фасли сармо танҳо нагузоштанд. аввалан сарпаноҳ доданд ва дарҳол дастаҷамъона аз пайи барқарор намуданӣ манзилаш шуданд. дар муддати кӯтоҳ хонаи Шавкат Нурбеков барқарор карда шуд ва ҳоло оилаи ӯ аз марҳамату меҳрубонии ҳамдеҳагони хайрхоҳаш онҷо истиқомат мекунанд. дар ин боздид ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент бо сокини эҳтиёҷманди дигари деҳа Мағфират Мавлонова дидорбинӣ карда ба онҳо кӯмаки пулию молии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакентро эҳдо намуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамъияти деҳоти Саразм бо ҷараёни омодагии ба истифода додани маркази хизматрасонӣ ва тиҷорат дар деҳаи Бостондеҳ шинос шуд. дар ин бора дафтари матбуотии раиси шаҳр иттилоъ дод. гуфта мешавад, ки марказ аз коргоҳи дӯзандагӣ, мағозаи дӯконҳо, нуқтаи шустушӯи нақлиёт иборат буда дар даромадгоҳи ғарбии деҳаи Бостондеҳ воқеъ аст ва онро соҳибкор Сафаралӣ Эсоев бунёд намудааст. ҳоло корҳои омодагӣ барои мавриди истифода қарор додан идома дорад. дар қабати дуюми он коргоҳи дӯзандагӣ омодаи кор буда мошинаҳои дарздӯзӣ насб карда шуданд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба соҳибкор ҷиҳати то ҷашни Наврӯз пурра ба кор омода намудани он дастур дод. бо ифтитоҳи маркази хизматрасонӣ ба 28 нафар сокинон ҷои корӣ муҳайё хоҳад шуд. рушди соҳаи тандурустӣ, ғамхорӣ ба саломатии аҳолӣ бо дастури асосзӯри сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлат қарор дорад. зимни боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамъияти деҳоти Саразм бо ҷараёни сохтмони маркази саломатии деҳаи Кӯҳдоман шинос шуд. ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд, ки дар марказ 3 духтур ва 5 ҳамшира ба сокинони 8 деҳа хизмат мерасонад. маркази саломатии деҳаи Кӯҳдоман аз 7 ҳуҷра иборат буда отоқҳои иммунизатсия, хатна, санитарӣ ва гинекологиро дар бар мегирад. раиси шаҳр ҷиҳати саривақт ва босифат аз таъмир баровардани марказ ба масъулин дастур дод. дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти эҳтироми калонсолон ва арҷ гузоштан ба меҳнати онҳо раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо сокини деҳаи соҳибназар собиқадори меҳнат бонии барӯйманд Баҳринисо Ғаффорова дидорбинӣ кард. раиси шаҳр зимни суҳбат аз дастгириҳои роҳбарияти олии кишвар дар самти илму маориф ва умуман ҳама гуна соҳаҳо ёдовар шуд. собиқадори меҳнат бо хушнудӣ ба ҳукумати мамлакат хоса роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарияти вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент барои чунин ғамхориву дастгирӣ изҳори сипос намуд. ба нишони эҳтиром ба ин бонуи собиқадор аз номи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тӯҳфаи молию пулӣ тақдим карда шуд.
дар партави дастуру супоришҳои асосзори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру деҳоти Панҷакент бунёди мактабҳо, майдончаҳои варзишӣ, синфхонаҳои иловагӣ ва таъмиру таҷдиди муассисаҳои таълимӣ ба роҳ монда шудааст. соли ҷорӣ дар шаҳру деҳот сохтмони мактаби нав, бинои иловагӣ ва синфхонаҳо барои 2275 хонанда дар назар дошта шудааст. дар ин ҷода сокинони ҷамоати деҳоти Сараз низ саҳмгузоранд. зимни боздиди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоати деҳот иттилоъ дода шуд ки ҳоло бо тасмим ва иштироку саҳмгузории сокинон ва кумитаҳои падару модарони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 121 деҳаи Бостондеҳ сохтмони 6 синфхона ва рақами 105 деҳаи Ҳавзаки боло 7 синфхонаи иловагӣ идома дошта, бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 деҳаи соҳибназар бо ташаббуси собиқ хатмкунандагон таъмир мегардад. дар ҷараёни сафари корӣ раиси шаҳр аз деҳаи Чимқалъа низ дидан кард. зикр гардид ки бо иқдому сармоягузории соҳибкор Илҳом Худойбердиев дар деҳа барои ҷавонону наврасон бунёди варзишгоҳи хурди замонавӣ дар арафаи анҷомёбист. ин иқдому tashabbusҳо дар роҳи дастгирии мактабу маориф ва ба варзиш ҷалб намудани ҷавонону наврасон муҳим ва шоиста арзёбӣ карда шуд. таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат буда мавриди таваҷҷӯҳи пайвастаи асосзори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарияти вилояту шаҳр қарор дорад. солҳои охир бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар шаҳру деҳот майдонҳои кишти шолӣ зиёд карда шудааст. ҷамоати деҳоти Сараз низ яке аз ҷамоатҳои шолипарвар буда дар таъмини аҳолӣ бо биринҷ мавқеи хоса дорад. дар ҷараёни боздид аз деҳаи Раҷабалӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолияти коргоҳи хурди коркарди шолии соҳибкор Раҳмон Шамсиев ки бо саҳмгузории шарикони рушд бунёд гардидааст шинос шуд. иттилоъ дода шуд ки дар ин коргоҳ нахуст шолӣ тоза карда пас он биринҷ истеҳсол мешавад. коргоҳ дар як шабонарӯз иқтидори коркарди бештар аз 1 тонна шолиро дорад. дар ҳудуди ҷамоати деҳот ҳамчунин сохтмони дарвозаи ғарбии шаҳр, терминали нақлиёт ва пояи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо тарҳи зебо идома дорад ва раиси шаҳр бо рафти сохтмони онҳо шинос шуд. таъкид шуд ки сайёҳону меҳмонони шаҳр нахуст аз назди иншоот убур мекунанд ва он бояд бо сифати баланд ва назаррабо бо истифода бо усулҳои меъмории миллӣ бунёд гардад. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи асосзори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо дастури муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода барои беҳдошти пойгоҳи соҳаи маориф бо истифода аз ҳамаи имкониятҳо тадбирҳои амалӣ меандешад. ба бунёди бинои муассисаҳои таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ, таъмини мактабҳо бо ашёи зарурии таълимӣ соҳибкорон, кумитаи волидон, сокинони деҳаҳо низ ҷалб шудаанд. дар ҷараёни боздид аз ҷамоати деҳоти Чинор раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти бунёди синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 40 деҳаи Нуристон шинос шуд. ин ҷо ба сардии ҳаво нигоҳ накарда сокинони деҳа ба ҳашар баромада ба хешчинии девори 8 синфхона машғул буданд. ин синфхонаҳо бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва саҳмгузории сокинони деҳа бунёд карда мешаванд ки 400 нафар хонандаро дарду баст фаро мегирад. дар суҳбат бо ҳашарчиён раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода иброз намуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ин иқдоми онҳоро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда синфхонаҳои бунёдшавандаро бо мизу курсӣ ва дигар ҷиҳози таълим таъмин менамоянд. ҳамзамон раиси шаҳр ба масъулини ҷамоати деҳот ва соҳибкорон ҷиҳати дар заминаи собиқ бинои маъмурии хоҷагии деҳқонӣ дар деҳаи Чорводор бунёд намудани кӯдакистон дастур дод.
дар деҳаи нуристони ҷамоати деҳотӣ Чинори шаҳри Панҷакент чанд сол аст ки бо иқдоми соҳибкор Нуриддин Ҷайноқов коргоҳи хурди истеҳсоли равған ва орду хӯроки чорво фаъолият менамояд. зимни бозиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоати деҳотӣ Чинор аз фаъолияти ин коргоҳ дида намуд. ба роҳбарияти шаҳр иттилоъ дода шуд ки инҷо таҷҳизоти истеҳсоли равғани рустанӣ ва омода намудани орду хӯроки чорво насб карда шудааст ва сокинони Нуристон ва деҳаҳои атроф ҳосили офтобпараст, лӯбиё, дигар зироати равғандеҳ рӯёнидаашонро инҷо меоранд ва аз онҳо равғани аз нигоҳи экологии тоза ва аз гандум, ҷав, дони ҷувори макка, орд ва хӯроки чорво истеҳсол карда мешавад. ба соҳибкор Нуриддин Ҷайноқов барои васеъ намудани коргоҳ дастурҳо дода шуд. дар шаҳру деҳоти Панҷакент бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дигар ниҳодҳо 85 гармхонаи тиҷоратию оилавӣ бунёд гардидааст ки анвои гуногуни бодирингу помидор, қаламфури булғорӣ, лимӯ, қулфинайн ва ғайра парвариш карда мешавад. сокинони ҷамоати деҳоти Чинор низ дар зиёд намудани гармхонаҳо талош доранд. бошандаи деҳаи Нуристон Маҳмадқул Эсанов дар замини назди ҳавлигиаш гармхона бунёд намудааст ки парвариши лимӯро роҳандозӣ кардааст. зимни боздид ба раис шаҳр Абдухолиқ Холиқзода иттилоъ дода шуд ки ҳамасола аз фурӯши лимӯи гармхонаи хурд ки чанд сол қабл дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бунёд карда буд, буҷети оилаашро ғанӣ мегардонад. зикр гардид ки имсол аз ин гармхона наздик ба 500 килограмм ҳосилро фурӯхтанд ва ҳоло низ ҳосили лимӯ фаровон мебошад. раиси шаҳр ба масъулини ҷамоат ҷиҳати ҷудо намудани замин барои бунёди гармхонаҳо ва муҳайё намудани шароит ба соҳибкорону деҳқонон супориш дод. зимни боздид аз ҷамоати деҳоти Чинор раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо собиқадори меҳнат сокини деҳаи Нуристон Музамбила Бобоева дидорбинӣ кард. дар суҳбат бо ин бонуи собиқадори меҳнат аз ғамхорию арҷгузорӣ ба бонувон аз ҷониби ҳукумати мамлакат хоса баҳои баланди пешвои муаззами миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нақши онҳо дар рушди ҷомеа дар паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ёдоварӣ карда шуд. ба собиқадори меҳнат Музамбила Бобоева тӯҳфаи пулию молии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим карда шуд. барномаро идома медиҳем. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо мақсади омодагӣ ба киштукори баҳорӣ бо рафти тоза намудани канали Фарметан собиқ тухсанкорис шинос гардид. дар ҷанони сафари корӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҳайати ҳамроҳонаш аз рафти тоза кардани канали тухсанкорис яъне бо номи нав канали Фарметан шинос гардид. раиси шаҳр ба шахсони мутасаддӣ дастур дод ки мо бояд ин канали калонтаринро дар муҳлати пешбинишуда тоза намуда барои таъмири мавзеъҳои осибпазири он тадбирҳои пешакиро сари вақт анҷом диҳем. зеро изҳор дошт раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода маҳз тавассути канали Фарметан садҳо гектар заминҳо дар ҷамоатҳои деҳоти Косатарош, Суҷина, Халифа Ҳасан, Чинор ва Сарасп обшор карда мешавад. бинобар ин ӯ аз масъулин даъват ба амал овард ки корҳои тоза кардани канали Фарметан собиқ тухсанкоризро бо як масъулияти баланд ва сифатнокӣ хеле хуб анҷом дода ин шабакаи обёрӣ ба давраи нави киштукори баҳорӣ ҳаматарафа тайёр карда шавад.
заминҳои кишти хоҷагиҳои деҳқонӣ ва шахсии ҳудуди ҷамоати деҳотии Чинор асосан тавассути канали Фарметан яъне Тоқсанкорес ки аз кӯҳантарин иншооти обрасонии шаҳри Панҷакент аст обёрӣ карда мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҷароини ба мавсими обёрӣ омода намудани ин канал дар ҳудуди деҳаи Нуристон шинос гардид. ҳоло канал бо техникаи зарурӣ ки идораи минтақавии обёрӣ ва беҳдошти замин ҷалб намудааст ва ҳашарчиён аз лою қум тоза карда ҳамчунин маҷрои он васеъ карда мешавад. ба масъулин дар муҳлати кӯтоҳ ва босифат анҷом додани ин корҳо ва тоза намудани дигар иншооти обёрӣ дастурҳо дода шуд. аз тарафи ширкати ҳавонавардии Тоҷик Эйр парвози ҳавопаймоҳои мусофиркашонӣ байни Душанбе Кӯлоб Душанбе ва Душанбе Панҷакент Душанбе аз нав оғоз меёбад. ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр аз кушодани хатсайрҳои ҳавоӣ миёни Душанбе Кӯлоб ва Душанбе Панҷакент хабар додааст. ба гуфти ширкати Тоҷик Эйр парвоз миёни Душанбе ва Кӯлоб ҳафтаи 3 маротиба рӯзҳои сешанбе, панҷшанбе ва якшанбе анҷом дода хоҳад шуд. парвози аввалин аз Душанбе ба Кӯлоб санаи 15 январи соли равон сурат мегирад. ба иттилои манбаъ нархи чиптаи ин масир 350 сомоние буда вақти парвоз аз Душанбе ба Кӯлоб соати 9 саҳар ва аз Кӯлоб ба Душанбе 10 саҳар оғоз мегардад. гуфта мешавад парвоз аз Душанбе ба Кӯлоб ва баръакс 30 дақиқа давом мекунад. ҳамчунин манбаъ илова менамояд парвозҳо дар хатсайри Душанбе Панҷакент Душанбе ҳафтаи 3 бор рӯзҳои сешанбе, панҷшанбе ва якшанбе сурат мегирад. аввалин парвоз аз Душанбе ба Панҷакент санаи 14 январ дар назар аст. арзиши чиптаи ин масир 400 сомонӣ гуфта мешавад. вақти парвоз аз Душанбе ба Панҷакент соати 9 саҳар ва аз Панҷакент ба Душанбе соати 10:30 дақиқа маълум шудааст. парвоз 40-45 дақиқаро дар бар мегирад. ширкати Тоҷик Эйр гуфтааст ки барои фармоиши чипта шаҳрвандон метавонанд ба суроғаи ширкати ҳавопаймоӣ воқеъ дар шаҳри Душанбе кӯчаи Мирзо Масонгулов 32-1 муроҷиат кунанд ва ё ба рақамҳои телефонӣ 11 00 0012 занг зананд. фурӯши чиптаҳо аз санаи 8 январ оғоз шудааст. хонандаи муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакент аз рӯи номинатсияи физика ва астрономия дар озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат сазовори ҷойи аввал гардид. озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат одатан дар 3 зина гузаронида мешавад. дар даври якуми он аз моҳи апрел оғоз ёфта то моҳи октябр ба анҷом мерасад. дар озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат соли равон хонандаи синфи 11 Қосимов Муҳаммадҷон аз рӯи номинатсияи физика ва астрономия дар даври ниҳоии озмун сазовори ҷойи аввал гаштанд. дар даври сеюм вилоятии озмуни илм фурӯғи маърифат аз рӯи номинатсияи физика ва астрономия 4 нафар хонандагони муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакент ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд. ҷойи аввал сазовор гашт ба Қосимов Муҳаммадҷон хонандаи синфи 11, ҷойи дуюм ба Амонқулова Зулфия хонандаи синфи 10, Холиқова Субҳия хонандаи синфи 9 ва ҷойи сеюм ба Машҳур Олимӣ хонандаи синфи 11 сазовор дониста шуд. ин хонандагон дар даври ниҳоии озмуни илм фурӯғи маърифат иштирок намуданд ва сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гаштанд. мо миннатдории худро аввалан ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки барои мо омӯзгорон барои хонандагон чунин шароитҳоро фароҳам карданд. тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.